салом ба ҳама дӯстон. Хуб, чӣ мегӯед? Лигаи чемпионҳо идома дорад. Дирӯз боз бозиҳои ҷолиб дидед, пур аз лаҳзаҳои зебо ва ҳиссиёт. Бозиҳо воқеан аҷиб буданд, аммо гӯш кунед, бозиҳои асосӣ ва муҳими лигаи чемпионҳо мо мисли ҳамеша дар YouTube канал муҳокима мекунем. Дар он ҷо ман ҳамаи чизро бо таҳлил, бо фикри худ нишон медиҳам ва барои дигар бозиҳо ахбор ва ҷузъиёти нав дар ҳамаш дар Telegram канали ман аст. Он ҷо метавонед тамоми эфирҳоро бинед, бозиҳои топро ҳамзамон бо ман тамошо кунед ва дар вақти лайв муҳокима намоед. Пас дӯстон, ба Telegram дороед, обуна шавед ва биёед якҷо бибинем, баҳс кунем, ҳамаи эҳсосҳоро дар якҷо зиндагӣ кунем. Ссилка дар описание ва комментария ин видео гузошта шудааст. Акнун дар ягон ҷо поза ё бошро гиред ки давомаш мисли ҳар вақта мошини мегузарад. Хуб бародарон, аз Челси сар мекунем. Онҳо дар меҳмонӣ бо Карабах бозӣ карданд. Бозӣ дар Баку буд ва ман то ҳол зери таъсири он бозиам. Карабах воқеан ҳайратангез буд. Аксари вақт онҳо беҳтар аз Челси бозӣ карданд, хатарнок буданд ва бештар ҳамла мекарданд. Ва илтимос, дигар гапҳои Челси чемпиони ҷаҳон аст нагӯед. Ҳоло Челси кайҳо боз аз сатҳи калон баромадааст. Ҳама медонанд ки онҳо дигар ҳамон клуби пешина нестанд, аммо Карабах ҳамин вақт қавитарин дастаи томи СНГ аст. Ҳатто Шахтёр ё Зенитам ба онҳо намерасанд. Ва муҳим он аст ки состави онҳо арзон аст. Бозингарон аз лигаҳои поёнӣ, аз дастаҳои номаълум, вале онҳо якҷо бозӣ мекунанд, як дастаанд. Шояд танҳо Краснодар метавонист ба онҳо рақобат диҳад, вале он ки Карабах дишаб нишон дод, бовар карданаш душвор аст бародарон. Ман дар ёд дорам ки чӣ гуна солҳои пеш дастаҳои русӣ дар лигаи чемпионҳо бозӣ мекарданд. Ҳама дар дифоъ, беҳамла, беидея, вале Карабах аз ҳеҷ чиз наметарсад. Онҳо мубориза бурданд, тӯбро мегирифтанд, ба пеш мерафтанд. Ин ҳамон чизест ки дар футбол лозим аст, бозӣ кардан, на пинҳон шудан. Ва ҳамин тавр маълум шуд ки агар натарсӣ ва бо дил бозӣ кунӣ, метавонӣ бо Челси ё Бенфика ҳам рақобат бандӣ. Ман ростӣ аз Карабах дар ҳайратам. Ин дастаест ки касе онҳоро ҷиддӣ намегирад, вале онҳо ҳар як бор ба майдон мебароянд ва ҳарифони худро ҷазо медиҳанд. Аммо Челси чӣ? Ин даста ҳамеша ба дастаҳои заиф имтиёз медиҳад. Онҳо фикр карданд ки бо состави дуюм ҳам осон ғалаба мекунанд. Вақте вазъият душвор шуд, бозингарони асосиро бароварданд, вале аллакай дер шуда буд. Проблемаи асосӣ дар Челси танҳо мураббӣ нест. Ҳо, Мареска иштибоҳ мекунад, вале асли масъала дар он аст ки он ҷо рӯҳия нест. Солиёни зиёд пулҳои калон сарф карданд, бозингаронро иваз карданд, вале натиҷа нест. Чӣ гуна мумкин аст ки дар Англия бар зидди Тоттенхем комилан хуб бозӣ кунӣ, вале баъдан чанд рӯз аз Карабах ин қадар шарманда шавӣ? Эҳсос мешавад ки бозингарон мураббиро гӯш намекунанд. Онҳо фақат вақте бозӣ мекунанд ки худашон мехоҳанд. Ягона чизе ки дирӯз Челсиро каме зинда кард, ин Энцо Фернандес буд. Вақте ки ӯ ба майдон ворид шуд, бозиро ором кард. Ҳамлаҳо бар роҳ афтоданд. Ин бозингар сатҳи ҳақиқист. Аммо вақте ки ба рақамҳо менигарӣ, ростӣ хандавор аст дӯстон. нархи тамоми бозингарони Карабах 45 маротиба камтар аз Челси аст. 45 маротиба! Челси тақрибан 1.2 миллиард евро, вале Карабах ҳамагӣ 25 миллион евро. Ва бо ҳамин маблағ Карабах аллакай 7 имтиёз гирифтааст. ғалаба бар Бенфика 3-2, бар Копенгагем 2-0 ва ҳоло мусовӣ бо Челси. Бале, онҳо аз Атлетико бохтанд, вале ҳамон ҷо ҳам хуб бозӣ карданд. Аммо Челси на онҳо натавонистанд аз хатогии рақиб истифода баранд. Ва як чиз, Карабах аввалин бор дар таърих бар зидди дастаи Англия хол гирифт. Пештар 6 бохт пайҳам дошт. ҳоло бошад мусовии сазовор. аҳсан Карабах. онҳо натарсиданд, наистоданд, дар дифоъ футбол бозӣ карданд, бо ҷон, бо меҳнат ва мукофоти худро гирифтанд. Ин бозӣ нишон дод ки дар футбол на ном, на пул, балки ҷонгузорӣ ва дил натиҷа меоранд. вақте ки бозингар ҷони худро дар майдон мемонад, натиҷа ҳатман меояд. ҳоло 7 аз 10 имтиёз дар дасти онҳо аст. Дар пеш бозӣ бо Аякс ва Айнтрахт мондааст ва онҳо метавонанд аз он ҷо ҳам хол гиранд то ба плейоффи лигаи чемпионҳо бароянд. Аммо Челси бояд фикр кунад ки чӣ гуна мушкилоти дифоъро ҳал кунад. Агар ҳамин тавр идома диҳанд, боз бозиҳои шармандавор зиёд мешавад. Бозингарони баргашта аз ҷароҳатам фикр мекунам ки кӯмак намекунанд. Ин дигар масъалаи тактика нест, ин масъалаи рӯҳия ва характери даста аст. хулоса дӯстон, Карабах офарин. Челси бояд аз нав фикр кунад ки чӣ гуна аз ин буҳрон
барояд. дӯстон, чӣ хеле ки медонем баъди лигаи чемпионҳо ҳатман лигаи Аврупо ва лигаи конференсия моро интизор аст ва шумо метавонед ҳама ин рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар гардонед. дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ бо промои махсуси мо AMG 0777 соҳиби 8000 сомонӣ бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. хуб дӯстон, гӯш кунед. Манчестер Сити дирӯз дар хонааш Боруссия Дормундро бо ҳисоби 4-1 шикаст дод. 4-1. вақте ки ин натиҷаро мебинӣ, як савол худ аз худ меояд. Манчестер Сити боз ба формаи ҳақиқии худ бармегардад? ҳаминро мо ҳама интизор будем. хайр не дӯстон? ҳамин дастаи зинда, пур аз идея, пур аз фишор, ҳамон Ситии Гвардиола ки солҳои гузашта ҳама аз онҳо метарсиданд. дар чунин форма ки онҳо ҳоло ҳастанд, ҳам дар АПЛ, ҳам дар лигаи чемпионҳо, ин даста боз аз нав эҳё мешавад. дар Сити бозингар зиёд аст, шояд ягон дастаи дигар аз нимаш ҳам чунин захира надорад. дар скамейка дигар як командаи пурра нишастааст. барои Пеп Гвардиола ин ҳам фоида аст, ҳам мушкилӣ. чӣ гуна дуруст интихоб кунад, кадомҳоро якҷо барорад, то ҳамдигарро ҳис кунанд. аммо бо ҳамаи ин ман аз як чиз шодам. Манчестер Сити аз нав зинда шуд. чаро ман мегӯям ки онҳо баргаштанд? зеро худатон бинед, 6 ғалаба аз 7 бозии охир, танҳо як бох аз Астон Вилла бо сармураббии Уна Эмери. дигар ҳама ғалабаҳои пок. бозии навбатии онҳо бошад бар зидди ки Ливерпул ва ин як санҷиши бузург мешавад, зеро Ливерпул ҳам мехоҳад ба формаи худ баргардад, ҳамон формае ки соли гузашта доштанд. ва агар Сити аз Ливерпул гузарад, ман фикр мекунам ки ин як сигнал барои тамоми Аврупо мешавад. ман дирӯз бозиро тамошо кардам дӯстон ва як чизро фаҳмидам. вақте ки ҳамлаи Сити дар форма аст, он метавонад беҳтарин дар ҷаҳон бошад. бубинед, Доку, Фоден, Шерки, Мармуш, Савиньо ва дар пеш Эрлинг Холанд. дар ин 6 нафар ҳамаи чиз ҳаст: суръат, дриблинг, пас, зарба ва киборг Холанд. ин даста вақте ки ба ритм даромад, истоданаш ғайриимкон аст. Гвардиола ҳамон Гвардиолаи пешина шудааст, ором, боваринок, бо системаи возеҳ. дастаи ӯ боз ҳамон фалсафаро нишон медиҳад: ҳаракат, фишор, интизом. ин аст он Ситие ки мо мехостем бубинем. дар видеои гузашта дар YouTube дар бораи фаворитҳои лигаи чемпионҳо суҳбат доштем. Бавария, Арсенал, ПСЖ, Реал Мадрид ва ростӣ пас аз бозии дирӯз ман боварӣ дорам ки ба ин рӯйхат бояд Манчестер Ситиро низ дохил кунем. ин клуб ҳамеша дар рӯйхати фаворитҳо буд, аммо фарқ дар он аст ки ҳоло дар бораи онҳо камакак ҳарф мезананд. ҳама ба Бавария, Арсенал, Реал нигоҳ мекунанд ва Сити дар сояи онҳо мондааст. аммо ин хатарнок аст дӯстон, зеро вақте ки чунин даста дар оромӣ бефишор кор мекунад, он метавонад ҳамаи чизро баргардонад. ҳамин тавр ҳам шудам, ҳоло Сити оромона бесадо ғалаба ба ғалаба мегирад. агар онҳо Ливерпулро ҳам шикаст диҳанд, ман фикр мекунам ки тамоми Аврупо аз нав дар бораи Гвардиола ва Холанд гап мезананд. зеро ҳолати Холанд хеле беҳтарин аст. ӯ мисли мошини ҷангӣ бозӣ мекунад. ҳамааш дар формаи беҳтарин ҳастанд ва аз ҳама муҳим ҷароҳатҳо нестанд. ба ин ҳама боз Родриам бармегардад ва Сити боз пурра мешавад. ман фикр мекунам ки дар ин мавсим онҳо боз шуморо ба ҳайрат меоранд. бовар кунед, Манчестер Сити боз ҳамон Ситиест ки Аврупоро метарсонад. ва шумо чӣ фикр доред, дӯстони азиз? оё Сити воқеан баргашт ё ин танҳо аввали роҳи калон аст? дӯстон, имрӯз гап на дар бораи бозии асосии ҳафта, балки дар бораи як гапи оддии мо, мисле ки мегӯянд дар Тоҷикистони азизи худамон: пеш аз бола чанг наандоз. ҳамин гап беҳуда нест ва ман мефаҳмонам чаро. зеро дирӯз Барселона дар меҳмонӣ натавонист Брюгеро мағлуб кунад. ҳамаи мо ин бозиро дар телеграм-канали ман якҷо тамошо мекардем ва ҳамчунин муҳокима мекардем. бозӣ воқеан барои мухлисони Барса асабонӣ буд. бисёриҳо ин бозиро бо вохӯрии соли гузашта муқоиса карданд. он ҷанг бо Бенфика ки 4-3 ба фоидаи Барса тамом шуд. аммо дӯстон, ман розӣ нестам. он вақт Барса дар қисми дуюми бозӣ пурра назорат дошт, ҳамла мекард, фишор меовард ва арзанда ғалаба карда буд. аммо дишаб аз назорат ҳатто нишона набуд. агар ба мавсими 2023-24 муқоиса кунем, он вақт сохтори даста устувор буд. ҳоло бошад, ҳар вақте ки ин сохтор мешиканад, ҳамаи чизро бояд на система, балки
маҳорат наҷот диҳад. Маҳорат бошад дар Барса кам нест, вале вақте ки бозӣ ба бетартибӣ мегузарад, дифоаш мешиканад. Ин дифои Барса барои хаос сохта нашудааст бародарон. ҳақиқат ҳамин аст. Брюге ҳам қавитар буд, ҳам бо ақл бозӣ кард, ҳам беҳтар буд. Барса бештар ҳамла мекард, вале аз рӯи моменти хатарнок тақрибан ҳардуяшон баробар буданд. ҳатто аз рӯи XG, яъне натиҷаи интизорӣ ҳам мусовӣ баромад. Аз рӯи моменти гол ҳам 5-4 ба фоидаи Брюге. Ва боз ҳамон хатои кӯҳна, ҳеҷ гуна штурми ҳақиқӣ ташкил накарданд. Брюге ҳар лаҳза суръатро мешикаст ва Барса бозам ба як чиз мегузашт: пас додан ба Ямал ки шояд чизе фикр кунад. Аз ҳамин ҳам натиҷа аз дақиқаи 80 танҳо 4 зарба ба дарвоза, 3 тояш аз берун аз ҷарима. Скамейка бо ном бад набуд. Левандовски ва Олмо нишаста буданд, аммо ҳардуашон дар формаи беҳтарини худ нестанд. Ворид шуданд, бозиро иваз накарданд. Левандовски дар 32 дақиқа ҳамагӣ як паси дақиқ дод, 8 расиш ба туп дошт, 2 зарбаи нохуб. Олмо беҳтар буд, вале ҳамон натиҷа ягон фоида наовард. Аммо як нуқтаи мусбат ҳам аст. Ямал ӯ баъд аз ҷароҳат баргашт ва ҳис мешавад ки формарашро мегирад. ҳаракаташ сабук, боварӣ дорад. ҳамаи ҳамлаҳо аз ӯ оғоз мешуданд. Бадбахтона аз тарафи чап Рафиня набуд. Аз ҳамин сабаб тамоми ҳамлаҳо танҳо аз тарафи Ямал мешуд. Дар ин бозӣ ӯ 98 расиш ба туп дошт бародарон. 98 расиш. Ӯ гол зад, як автоголро ҳам ташкил кард. 4 маротиба пас ба зери зарба дод, вале Ферран Торрес наметавонист аз онҳо истифода кунад. Дар умум ҳеҷ чиз нав нест. Мушкилиҳо ҳамон мушкилиҳои кӯҳнаанд. Рафиня, Педри ва Жоан Гарсия ки Тер Штеген онҳоро тамоми мухлисони Барселона интизоранд, зеро вақте ки мебинӣ ки Барса чунин бозӣ мекунад, хеле норасоии онҳо ҳис мешавад. Ҳоло барои мухлисони Барса вақт душвор аст. Ҳар як бозиро пеш аз оғози тур бо нигаронӣ мебинанд. Дар ҷадвал дар куҷо қарор дорем? Бозии навбатӣ бо Челси аст, аммо Барса ҳоло дар ҷои 11-ум. Барои дастаи мисли Барса берун аз топ 8 дар Лигаи Чемпионҳо будан фоҷиаи калон аст. Агар онҳо дар ин мавқеъ бимонанд, бояд боз 2 бозии иловагӣ дар плей-офф гузаронанд. Кӣ мехоҳад инро? Клуби сатҳи болоӣ ки дар як мавсим ҳам дар Ла Лига, ҳам Кубоки Испания, ҳам Суперкубок ва Лигаи Чемпионҳо бозӣ мекунад, ҳоло боз 2 бозии иловагӣ? Барои чӣ? Ин ба ҳеҷ кас дар кор нест. Барса бояд ҳамаи қувваашро диҳад то ба топ 8 дарояд. Агар не, ин катастрофа мешавад. Дирӯз дифои Барса чуқурии сиёҳ буд. Ҳамаи хатогиҳо аз он ҷо сар шуданд. Қаблан Барса бо ҳамлааш мушкилиҳоро мепӯшонд. Ҳоло бошад дифоъ чунон заиф шудааст ки ҳеҷ ҳамла наҷот намедиҳад. Ҳарчанд гол ҳам бизананд, дифоъ ҳамон қадар гол сар медиҳад. Чӣ хеле ки дар бозӣ бо Брюге дидем. Агар бо мавсими гузашта муқоиса кунем, ҳоло ҳамлаи Барса ҳам сустар шудааст. Бале, Ямал боз кӯшиш мекунад, вале бе Педри касе нест ки темпи бозиро идора кунад. Одатан ӯ бо Френки де Йонг якҷо бозиро нигоҳ медоштанд. Ҳоло бошад Касадо танҳо мондааст ва ба ӯ қувва намерасад. Биёед якчанд сухан дар бораи дифои Барса гап занем. Ин хат як вақт баланд ва устувор буд, аммо акнун касе нест ки онро нигоҳ дорад. Яке ҷароҳат мегирад, дигаре аз форма мебарояд, мисли Кунде. Ҳамин тавр аз кадом устуворӣ метавон гап зад? Бисёриҳо мисли ман аз Иниго Мартинес зиёд мегӯянд. Соли гузашта ӯ устухони асосии дифоъ буд, беҳтарин муҳофиз. Ҳоло ӯ нест ва касе ҳам иваз намекунад. Араухо ӯ ҳатто наметавонад хати офсайдро нигоҳ дорад. Аз ҳамин сабаб Барса доимо контратака мегирад. Кунде хаста шудааст. Ҳар як бозӣ 90 дақиқа ҳам дар клуб ва ҳам дар тими миллӣ. Ҳеҷ кас барои иваз кардан нест. Агар Педри аз ҳаят берун бошад, касе нест ки темп ва нафасро нигоҳ дорад. Пас дар бораи кадом тавозун метавон гап зад? Агар Рафиня, беҳтарин бозингари соли гузашта, аз оғоз бозӣ накунад, пас аз куҷо фишор биёяд? Агар Тер Штеген ё Жоан Гарсия, дарвозабонони асосӣ берун бошад, аз куҷо боварӣ биёяд? Агар Левандовски ва Олмо бе формаи худ бошанд, аз куҷо голҳо меоянд? Аммо бо вуҷуди ин ҳама, Барса ҳоло ҳам аз Реал қафо намондааст. Дар Лигаи Чемпионҳо низ хол мегиранд. Аз рӯи омор ҳамлааш яке аз беҳтаринҳост. Проблема танҳо дар дифоъ аст. Ва ман як чизро мехоҳам бигӯям. Флик дар ин гуна ҳолат ҳеҷ гуна гунаҳгор нест. Ӯ аз ҳамин состав ҳар чизе ки дорад максимумро кашед гирифт. ин ҳамон чизест ки президент ба ӯ додааст. аз ҳамин сабаб мухлисони Барса илтимос, аз дастаи худ чизҳои дигар интизор нашавед. ҳоло ҳамаи чиз мисли нақшаи пан ё пропал аст. ё ғолиб мешавӣ, ё мағлуб мешавӣ. То вақте ки Педри, Рафиня ва дифои асосӣ барнагардад, ин гуна бозиҳо идома меёбанд бо голҳои зиёди қабулшуда аз дастҳои заифтар. ин чуқурии сиёҳ то ҳол поён наёфтааст. Барса бояд роҳи худро аз нав ёбад ва то он вақт дӯстон чанг напартоед пеш аз пода.
ба ҳамин тамом боидан ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров хайбардорон дар паноҳи Аллоҳ.